бунёди роҳу пул ва нақбҳо имкон фароҳам овард, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба яке аз ҳадафҳои стратегии раҳоӣ бахшидани мамлакат аз бомбасти коммуникатсионӣ ноил шавад. дар доираи сиёсати созанда ва муваффақонаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қитъаи Кӯллоб, Шамсиддини Шоҳин ва қитъаи Шкеф, қалъаи Хумби роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе, Кӯллоб, Хоруғ, Ағбаи Қулма корҳои сохтмонӣ идома дорад. Самандар Искандарзода гузориш медиҳад. ин манзараи ҷӯшу хуруш фаъолияти дастаҷамъонаи мутахассисон бо истифода аз техникаҳои муосири соҳавиро ҳадаф якест. дар ки масъулияти бардошт дошта саривақт бо сифати баланд сохта ба истифода додани роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта. дарозии умумии лоиҳаи сохтмон ва навсозии қитъаи Кӯлоб, Шамсиддин Шоҳин ва қитъаи Шкев, қалъаи Хумби роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе, Кӯлоб, Хоруғ, Ағбаи Кулма 53 километру 630 метрро ташкил медиҳад. сохтмони роҳи Кӯлоб, қалъаи Хум, қитъаи А оғозаш аз шаҳри Кӯлоб то ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, тӯли сохтмон 28 километрро дар бар мегирад. фармоишгари лоиҳа Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон маркази татбиқи лоиҳаи Душанбе Чанак мебошад. корҳои сохтмониро пудрачии ширкати Цинзияни ҷумҳурии мардумии Чин ба ӯҳда гирифтааст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур аз моҳи июни соли 2019 оғоз шуданд то имрӯз идома доранд. дар қитъаи Кӯлоб, Шамсиддин Шоҳин мувофиқи лоиҳа сохтмони сепул, 38 адад қубури обгузар, чароғонкунӣ ва сафолакпӯш намудани минтақаҳои аҳолинишин, таъмир ва кӯчонидани хатти барқ, газ, алоқа ва дигар инфраструктури зарурӣ дар назар дошта шудааст. шумораи коргарон 150 нафарро ташкил медиҳанд. аз он ҷумла 50 нафарашон коргарони хориҷӣ ва 100 нафарашон коргарони маҳаллӣ мебошанд. барои анҷом додани сохтмони лоиҳаи мазкур техникаҳои зарурӣ сафарбар карда шуданд. аз ҷумла 7 адад автогрейдер, 12 адад экскаваторҳо, 7 адад ғалтак, мошинҳои обпошӣ 3 адад, мошинҳои кашонидани сӯзишворӣ 2 ададро ташкил медиҳанд. то имрӯз дар баробари корҳои сохтмонӣ сохтмони иншооти сангшикан ба анҷом расидааст, заводи истеҳсоли бетон ҳам ба анҷом расидааст, заводи истеҳсоли асфалт дар арафаи анҷомёбӣ мебошад. дар қитъаи Шкев, қалъаи Хум бошад 126 нафар корманд ки 113 нафарашро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳанд, бо истифодаи 63 техникаву механизмҳои роҳсозӣ фаъолият доранд. дар ин қитъа низ мувофиқи лоиҳа сохтмони якпул, 61 адад қубури обгузар, равшаннамоӣ ва сафолакпӯш намудани минтақаҳои аҳолинишин ба нақша гирифта шудааст. қитъаи сохтмони роҳи автомобилгарди Шкев, қалъаи Хум тӯли 25 километр 630 метрро дар бар мегирад. роҳ ба дараҷаи сеюми меъёрҳои сохтмонӣ дохил гардида паҳноии роҳ 12 метрро дар бар мегирад. ду хати ҳаракати нақлиётро доро мебошад. ин роҳ солҳои 1980 сохта шуда буд ки роҳ дар ҳолати хуб қарор надошт. ҳаракати воситаҳои нақлиёти боркаш ва мошинҳои сабукраве ки мусофиркаш мебошанд азоб мекашиданд. айни ҳол бошад барои беҳтар намудан ва хуб кардани ҳолати роҳ сохтмони роҳ идома дорад. лоиҳаи сохтмон ва навсозии қитъаи Кӯлоб, Шамсиддин Шоҳин ва қитъаи Шкев, қалъаи Хумби роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе, Кӯлоб, Хоруғ, Ағбаи Кулма бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо шарикони рушд бунёд карда мешавад. лоиҳаи сохтмон ва навсозии қитъаи Шкев, қалъаи Хумб наздики 26 километрро дар бар гирифта арзиши лоиҳавии он 303 миллиону 333 ҳазор сомонӣ мебошад. то имрӯз дар баробари оғози корҳои сохтмонӣ дастгоҳи шағалтайёркунӣ, асфалт ва бетонбарорӣ омода карда шудааст. мо бо истифода аз имкониятҳои ҷойдошта талош мекунем ки масъулияти бардоштдоштаи худро бе ягон мушкилот иҷро кунем. бунёди роҳу пул ва нақбҳо имкон фароҳам овард ки Тоҷикистон маҳз дар даврони истиқлолияти давлатӣ ба як кишвари воҳид табдил ёбад ва рафтуомади нақлиёт дар тамоми фасли сол бе мамонеат ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат таъмин гардад. мо дар якҷоягӣ баҳри он талош дорем ки роҳи мазкурро бо сифати баланд сохта ба истифода диҳем. аз сабаби оне ки роҳ дар миёни кӯҳсор бунёд мешавад, ҳангоми сохтмон баъзе мушкилоти соҳавӣ ба миён меояд ки ба воситаи техникаҳо дарҳол бартараф карда мешаванд.
عموما ما گفته می توانیم که در مهلت معین شده این قطعه را با صفت بلند ساخته و استفاده می دهیم، زیرا هرچی زودتر ساختمان و نوسازی راه مذکور امکان می دهد که ساکنان این ولایت کوهستان تاجیکستان در سمت رفت آمد با یگان مشکلی روبرو نشوند. پس از صاحب استقلال گردیدن جمهوری تاجیکستان در دایره سیاست موفقانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برآمدن از بنبست کمونیکاسیونی یکی از هدفهای استراتژیک دانسته شده برای صفتاً بهتر نمودن راههای اهمیت جمهوریوی و بین المللی داشته از سال 2011 برنامه مقصدناک دولتی رشد کمپلکس نقلیات جمهوری تاجیکستان تا سال 2025 عملی می‌گردد که طبق آن در حدود جمهوری بنیاد و تجدید راهها جریان داشته من بعد نیز این هدف سازگار در دایره هدفها جهت پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال عملی خواهند شد. سمندر اسکندرزاده، محمد سعید کمال، رجب علی محمد علی، اخبار.